расман рӯзи 5 март дар турнири UFC 272 Александр Волкановский зидди Макс Холлоуэй 3 муҳориба барои камарбанди вазни 66 кг ва ҳамчунин Алҷемин Стерлинг зидди Пётр Ян 2 муҳориба барои камарбанд дар вазни 61 кг. ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, мехоҳем ба шумо ширкати шифофарморо тавсия диҳем ки тӯли чанд сол мешавад ба муштариёни худ доруҳои гиёҳӣ ва оригинал пешкаш мекунанд. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, ришу мӯйсарбарорӣ, барои бақувват кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхобагӣ ва боз бисёр доруҳои дигар. ширкати шифофармо доруҳои шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон бурда мерасонанд. барои ҳамин худди ҳозир номерҳое ки дар рӯи экран мебинед ба ватсапи онҳо занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. чемпиони UFC дар вазни вазин Фрэнсис Нгану ва довталаб барои камарбанд Сирил Ган пеш аз муҳорибаашон прогнозҳои худро доданд. биёед аз довталаб Сирил Ган оғоз мекунем. Фрэнсис кори хеле зиёд кардааст ва ӯ нишон дод ки боз ҳам беҳтар ва ҷангвари ҳушёртар шудааст ва ин чиз хеле хуб аст. акнун ӯ ҷангвари ҳаматарафа аст ва ман фикр мекунам ки ӯ дар муҳорибаи мо чунин мебарояд, чунки ӯ медонад ки ман қувваи худро хуб тақсим карда метавонам, гуфтааст Сирил Ган. ва дӯстон, дар ҷавоб чемпион чунин гуфт: шояд ки ин прогнози ӯ дар муҳориба аст, чунки ӯ дигар ягон чиз гуфта наметавонад. ман на ин ки интизорам ки Ган дар гирди ман тоб хӯрда қарори довароро интизор мешавад, балки боварӣ дорам ки ӯ ин корро мекунад. ӯ кӯшиш мекунад ки муҳорибаро то раундҳои охир бурда маро хаста кунад ва ин ягона прогноз барои ӯст ва ин чиз тамоман ба прогнози ман наздик нест, чунки ман ӯро ба нокаут рой мекунам, гуфтааст Нгану. хотиррасон мекунам ки муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазин байни Фрэнсис Нгану ва Сирил Ган аллакай рӯзи 23 январ дар турнири UFC 270 баргузор мегардад. президенти ташкилоти IMC Fight Night Камил Гаджиев боварӣ дорад ки ситораи UFC Ҳамзат Чимаев чемпион шуда наметавонад то он даме ки чемпион Камару Усман аст. биёед суханҳои Гаджиевро гӯш мекунем. Чимаев соли 2022 чемпиони UFC шуда наметавонад. ман фикр мекунам ки ӯ умуман чемпион шуда наметавонад, чунки ҳозирашда Усман баромад карда истодааст. ба назари ман Камару Усман рақами 1 аст, а Ҳамзат Чимаев боша рақами 2. такрор мекунам, ҳозирашда ман чунин фикр дорам. дар охири соли 2022 шояд ки ман фикри худро дигар кунам, чунки Ҳамзат ҳоло муҳорибаҳои калон гузарондагӣ нест, гуфтааст Гаджиев. хотиррасон мекунам ки Ҳамзат Чимаев дар соли 2021 танҳо як муҳориба гузарондааст, а Камару Усман боша 3 муҳориба. худи Ҳамзат боша чанд рӯз пеш дар саҳифаи инстаграми худ навореро монда оиди худаш чунин навишт: ҷавони пурсадо, баланд гап мезанад, ҷавони ба худ боварӣ дошта, аммо ягон кас намебинад ки ин ҷавон сахт тамрин мекунад ва сахт чизи худро мегирад. агар ки худованд хоҳад, на танҳо UFC-ро мешиканем, балки кӯҳҳоро низ мешиканем, навиштааст Чимаев дар Инстаграм. дӯстон, чанд рӯз мешавад ки наворҳо пайдо шуда истодааст ки гӯё ки чанд мард ба ҷангвари машҳури UFC Зубайра Тухугов ҳамла карданд ва бисёри шумо хоҳиш кардем ки мо дар ин мавзӯъ навор кунем ва мо хоҳиши шуморо рад накардем. аз рӯи овозаҳои якчанд блогер гӯё ки Зубайра Тухугов бо ҳамсари худ сайру гашт мекард ва ногаҳонӣ чанд мард ба ӯ ва ҳамсари ӯ ҳамла карданд ва гӯё ки айни замон Зубайра Тухугов дар беморхона қарор дорад. мо боша дӯстон фикр мекунем ки ин овозаҳо дурӯғ аст ва асос надоранд, чунки ягон сомонаҳои хабарии машҳур оиди ин мавзӯъ гап задагӣ нестанд. танҳо як-ду блогер гап задаанд, тамом. ва боз шаби гузашта худи Зубайра Тухугов дар саҳифаи инстаграми худ навор гузошт ва ҳамин гуна фаҳмонда дод ки ҳамаи ин овозаҳо дурӯғ аст. биёед суханҳои ӯро дар ин навор гӯш мекунем. Салам алейкум, Юсуф. Я тебе сегодня спор проиграл. Я должен был видео закинуть и сказать, что ты лучший. Да, Юсуф, ты лучший. Я свой долг выполню теперь. Сегодня 5 января. чӣ хеле ки дидем дӯстон, ӯ ин наворро рӯзи 5 январ, яъне шаби гузашта кард ва худаш ин чизро гуфт. барои ҳамин дӯстон ба ҳар гуна овозаҳо бовар накунед. шояд ки ягон гуна муноқиша шуда бошад, аммо на он гунае ки баъзе блогерҳо ба шумо хабар медиҳанд. ҳатман дар канал обуна шавед то боздид хонаободу сарбаланд бошед.